салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз SOFSAVDO кӯмак мекунад. Доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурда мерасонанд. Телефонҳо дар рӯи экран. Мо интизори занги шумо. салом тамошобинони канали TOQI TV. ин хабар шояд баъзеҳоро хурсанд ва баъзеҳоро ғамгин кунад. Shon MC РЭПА БАС МЕКНА. Биёед камтар дар бораи хизмати меҳнатҳои Shon MC дар репи тоҷик гап занем. Шояд бисёриҳо гӯш карда бошанд ки Shon MC як трек хонда буд ки дар ҳамун трек бениҳоят суханҳои қабеҳ зиёд буд. Гӯшки ҳамун одаме ки мада хас дора. Дар кинҷи хусо пеши ман аён тема накне ки репои ман шмода бисёраки. Ва ҳамун вақтҳо дар бисёр минтақаҳо ӯра гӯш мекарданд ва рости гап ӯро ҳамчун Shon MC ё ин ки MC Shon бениҳоят кам мешинохтанд. Бахши 84 нафаре буд ки қариб дар тамоми мошинҳо, телефонҳо, дискхонаҳо ва дигар ҷойҳо ӯро гӯш мекарданд. Баъдан треки духтарак ҷумбон каме ҳам бошад гуфти гапҳо хит шуд. Духтарак ҷумбон дени ғаниматтай ҷумон ки MC Shon мафтуни танаттай ҷумон пеши барта собунес ки о шава ҷумон ки бачакон ва монанди гов шава. Аввалин қадами калони Shon MC трек бо номи 12 рӯзе ки 12 рӯзе ки чашмои ман надид офтоба 12 шабе ки чашмои ман надида хоба 12 суткае ки омад ҳамаги як дашка бадхабари нохуши ахраник тоқа накадо чат ховарчад ятимай. Бо бовари комил гуфта меша ки трек репи тоҷикира ҷумон. Қадамҳои калони Shon MC махсус баъди ҳамин трек сар шуд ва баъдан трекҳои Shon MC дар тамоми шаҳру кӯчаҳои ҷумҳурӣ паҳн шуд. Дар консертҳои Shon MC одам айлаву таҳани залло мерехт. Оҳиста оҳиста пайдо шуда нафарое ки дар Shon MC дис мезаданд ва ҳар хел суханҳо мегуфтанд. Ҳама дисҳоро ҷамъ карда Shon MC ба як трек ответ дод. Чи ба адреси мада и қадисо бисёра баро ки санг мезанан фақат дарахти мевадора яъне реперера ки мухлисош ганда бисёра. ғайри трекҳои худ Shon MC бо ба фристайл дили мухлисора боз ҳам гармтар кард. мана меганда фристайл истифода мебара банк белена темари яъни ҳушёр дар бораи васфи житал репи нахостем инаш шумода фристайл медоне ки Shon MC Shon шоида истайл ай пара мина элон ай пара фурқат омаде сафараҷон фристайл беҳақорат. Рости гап ӯ вақтҳо интернет ранги имрӯза да ҳама дастубни набуд, лек видеои фристайлҳои Shon ба ҳама рафта мерасид. Мумкин баъзеҳо ба кала нагиранд не ки гапа мардакиш бисёри мухлисо чӣ будани фристайла ай Shon MC фаҳмиданд, ҳатто баъзе реперҳо ҳам. Баъдан наворе баромад ки дар он ҷо Shon MC бо дишаи фристайл батл мекарданд. даъват кардид Shona гӯшки ту мара ҳозир шарманда мешави бенома нишон ва фристайл мехонам ту боварӣ надорӣ ина ози ман мегуфта сука ту чӣ ко дорӣ ман мегуфта ози айтаи фото тори сарта аёдум намебарорум даша чанги таната. Клипҳову трекҳои Shon MC гуфти гапҳо дым ба дым мебуромаданд ва ягон треке набуд ки хит нашава. ҳамин хел якбора 3 марти соли 2015 Shon MC видео бировард ки бисёри мухлисоро ғамгин кард. Shon MC РЭПА бас кард. Сабаби бас кардани рэпа кард дар бораи комменти гӯш карда бошем бисёр шама гуфтам. соли 2015 буд ки қадамҳои калони реп диҷей сар шуд, яъне реперони тоҷик сарҷамъ шудана сар карданд. сомонаи нав кушода шуд бо номи реп диҷей. ҳар хел баромадаҳо клипҳо бо сифати хуб аз тарафи реп диҷей ташкил карда мешуданд ва рости гап ситораи реп набуд, яъне ҳар каса ҳар хел гӯш мекарданд. хулас Shon MC боз репа сар кард. ҳар хел гапакорам хай гуфтанаш. батло мода шиданд, айтиму хезе мода шид, стёпаву райдер пайдо шид, нигери ғамзада пайдо шид, батли 6 ба 1 пайдо шид, разбори элон Shon шид, дар дасти маладёш ягуар пайдо шид, миллионҳои дона шид, миллионҳои барон шид, ленд навик шид ва дигар шид. ҳамин хел реп омада то имрӯза расид. соли 2020 дар барномаи хайрхоҳ ки дар канали Путки Дабру аз тарафи Парвиз ташкил карда меша, Shon MC меҳмони ҳамин барнома шид. саволҳо гуногун буданд ва дар рафти барнома Shon MC чунин гуфт. Немай нията кардам парвизо ман ба худо қасам ами соли меомадагӣ ман не моҳи мард бояд падар ҳаҷ мерафт нашид мутаассифона ҳаҷам ахирам кардан иншоалло падарам ҳаҷ мерафт баъди падарам худам ҳаҷ ки намис 2020 ба фикри ман охирон соли репери ман ки намис 2020 ба фикри ман охирон соли репери ман. ба кору фаъолият ва зиндагии Shon MC Шаҳбоз Шарипов пешравӣ хоҳонем. барномаи пурраро метавонед аз канали Путки Дабру тамошо кунед. силкаи видео дар зери комментария мешавад. Shon MC РЭПА бас мекна. оиди суханҳои Shon MC шумо чӣ фикр доред? фикрҳои худро дар комментария нависед. хайр дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. лайк монда ба канали мо обуна шавед. то барномаи оянда.
барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда дар медурем регистратсия мекунем. Бонус то 1400 рубл. И барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. Зинда бошед.